ассалому алайкум дӯстони азиз. Айни ҳол дар ноҳияи Балҷивон қарор дорем. Як хона дорем дар деҳаи Олучадара. Ана ин тараф роҳ ба сӯи Данғара мешавад. Хоб, айни ҳол дар чораҳа ҳастем. Ин тараф боз як роҳи дигар. Ин тараф роҳ ба сӯи Советский мешавад. Темурмалик, хонаи мо дар ин раста қарор дорад. Мерем тарафи хона, хонаро то охир тамошо мекунем. Фикротонро менависенен. Аз ами чораҳа то хонара тақрибан 1 километр роҳ ҳастай. Мерем тарафи хона дӯстон. Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, мардуми ютуб. Айни ҳол дар ноҳияи Балҷивон, деҳаи Олучадарада қарор дорем. Ирӯза хонаи мо дар амиҷа қарор дорад. Масоҳаташ 80 сотих замин. 4 дар хона, кухни, баня, ҳоҷатхона, алохона. Хулас ҷои беҳтарин, ҳавои тоза, природаи тоза. Масъалаи мактаб, масҷид ҳамаш ҳаст дӯстон азиз. Болотар мактаб, беморхона аст. ин тараф масҷид аст дӯстон азиз. Хулас хонара то охир тамошо мекунем. Наворда лайк мезанем. Барои шумо шуда мақсад меҳнат карда омадем, навор мекунем. То охир тамошо кунем. Фақат навора дӯстон ба лайко поддержка мекунем. дар ӯ таги комментария ҳатман менависем фикротона. Хона арзанда ба нархи хона ҳаста ё ки нестай. Хулас дохил ба тарафи хона мешем. Навора тамошо мекунем. дӯстони азиз, амиҷа хонаи фурӯши мо 4 дар хона, кухни, баня, ошхона, ҳоҷатхона. Хона дар ин тарафан. Об аз таги замин мебарад. Оби тоза 24 соат об дорам. Хоб, баъдан 80 сотих боғ дорам бародар азиз. Хоб, ҳар як сезон чанд тон мевагӣ мегирем накамш? То 10 тон мевагӣ. Тамоми ин мевагӣ хулас дорам бародар азиз. Ҳама ина мевагӣ дора ҳаст. Мақсад то 10 тона мегиран 80 сотих боғ дора. Хоб, 4 хона, кухни, баня, ҳоҷатхона, ошхона. Хулас ҳамаш ҳастай. Шароитҳои хуб қатъияй. Дохили хонора нишонтон метиҳем. Иҷа алохона, ошхона мисола. Болотарда мактаб ҳастай, беморхона ҳастай болотар дӯстон азиз. Хулас ҷои зур, беҳтарин ҷо, ҳавои тоза, природа. Мақсад нафарое ки ҳами территория хоҳиш мекардем дар таги комментариё даже зангмон мезаден. Ина хай иншоалло омадем ам хеле хонаҳо ина зол шидак тамошо мекунем то охир навора дохили хонаҳоро нишонтон. Хоб дӯстон, хонаи яки мо бо верандаш тамошо мекунем. Коридорш инҷа веранд. Таш подвал дора ака? Таш подвал надора. Анаи хонаи 7/3 мон. Ремонташ ҳам хушрӯ. Фасон кардагӣ, листро часпондагӣ, тирезаи калон. 7/3 хона. Ина маромад. Тамошо кунед. Анаи хонаи дим мерак дӯстон азиз. Анаи хонаи дим дӯстон азиз. ин хонаҳо чанд ба чанд ака? 11/3 дӯстон. инҷа як хонаи га. дохили хона. инҷа боз як хонаи гар. иҳа. хонаҳо калон калон. иш чанд ба чанд ака хона? хонаи дигари. ин хона 4/3 дӯстон азиз. телевизор задагӣ. ана хонаи дигари. иш чанд ба чанд ака? иш ба 7/3. инҷа нам хай надорем, шояд нетарводам. инҷа бо хона дора дӯстон азиз. хоб, хонаи дигаре тамошо мекунем. одам инҷа? ин чанд ба чанд хона ака? Инҷа 7/3. ин хона 7/3. Обши ҳами хона, обш ҳавли чанд дар хона дора ҳамаш?
общий 4-5 хона. Чики жака кухни алохона. Иҷа хай ошхона дӯстон азиз тарафаш. Ина дӯстон азиз хоб банияш. Ина ҷа кухниш. Акобо дар ҳолати ремонт қарор доранд. О бале бале ако. Калидори калон. Иҷа боз як комнатача дига. Хулас занг мезанем, маслиҳат мекунем, мегирем. Общий ҳамаш ба як нарх савдо карда мешавад. хоб баъдан дӯстон азиз дар ҳамин таги комментария менависем ки хона арзанда ба нарх ҳаст ё ки нест. ҳозирашда 350,000 сомон меган нархша. боз муомилаи соз карда мешавад. Фақат харидории конкретни. Иҷа просто ҳавои тоза дӯстон медонед. Ҳавои тоза, об дар дохили хона. хоб мактаб, беморхона ҳастай, масҷид дар ин тараф ҳастай. Хулас навора ба лайкҳо қадрдонӣ мекунем. Касоне ки харидори конкретниен, акада занг занен, маслиҳат када омада бинен, маъқул томоша бигирен. 80 сотих боғ дора. Дар як сезон мега 10 тонн мевагӣ метонем бигирем. хоб дӯстон нигоҳ кунед ака. Шумода боғша нишон метам. Зиёда аз 1000 дона мега дарахтҳои мевадиҳанда. Ангур, олу, зардолу, шафтолу, нок. Хулас ҳамаи чира дорам. 80 сотих общий қатъи агароташ. Мақсад хона ҳамаш 80 сотихай. Боғаш қатъи. Анаи оғили калон болош мақсад каҳхонаҳай. Ина занг бизанен ҳамроҳи соҳибмулк маслиҳат карда бигирем бачаҳо азиз. Мақсади хеле ҳавои тоза, хеле ҷо хулас ба ин нарх фикр мекунам ки камёбай. ҳамроҳи соҳибмулк далшиша маслиҳат мекунен. Чормағз хулас ҳамаи намуди дарахтора дорад. Чӣ хеле ки соҳибмулк қайд кард дар як сезон метонен 10 тонн мева бигирен.